Салом алейкум, бародаро. Телефони нав гирифтагим. Я, бародаро, камераш мекунем. Samsung Galaxy A40, бародаро, A40 300 сомон, A40, Samsung Galaxy A40 300 сом. Не Redmi 9A, бародаро, Redmi 9A ҳам дорум. Ина A1 Plus ҳам дорум ина. Redmi 9A ҳам дорум ина. iPhone 15 пачка пачка ина 800 нав нава. Не Realme, ина Realme 700 сом, Realme ҳам зура. Се чорта телефони арзона гирифтагим, камера кисам, бародаро, тамошо кунед. Не iPhone 6, iPhone 6 нархаш 500 сом, 459 туман. На, бародаро, тамошо кунед. На iPhone 7 Plus, ина G3 бу 300 сом. Ина G10 бу 120 сом, бародаро, ина марҳамат, тамошо кунед. Лайкҳоро бизанед, видеои нав нав мекунем, шумо меоем, марҳамат. Бародаро, iPhone 15 овардаги, пачка пачка 800 сом. iPhone 15 пачка пачка 800, iPhone бо оригинал дорум. А 15 1600, а 54 2800 сом, Redmi Note 12 1800 сом. Ина, бародаро, марҳамат, тамошо кунед. Бин алиш болоштун қирған, бин кучай баор, магазини акай споне, бародаро, марҳамат. Ина қирғанда магазини акай спон арзон мета. Бин любой телефон арзон арзон мегирем, магазини акай спон мерем. Бозори Фарвон, дукони 121, бозори Фарвон, дукони 121, марҳамат, бародаро.